бародарои азиз, касоне ки хоҳиши гузаштани границаро доранд метавонанд аз ин компанияи бародармон истифода баранд. Ин бародар шуморо ба граница бурда ва мебиёрад ва регистратсия мекунад. шуморо на танҳо ба граница, балки аз шаҳри Москва ба тамоми шаҳрҳои Россия мебарад. мошинҳошон мошинҳои замонавӣ бо вайфай таъминанд ва касоне ки айноми канали Қурбонов гап мезананд ба онҳо 500 рубл скидка карда мешавад. номерҳо дар рӯи экран ва дар описание мебошад, албатта ки занг занед. салому алайкум подписчикои канали мошинбозори ба номи Қурбонов. мана бародарам ба бозори деҳаи Қурбоншаҳиди ноҳияи Восие мана Хаҷибек барои савдо мана барои фурӯш овардааст. Нигаред хуб нас тамошо кунед. мана айпеш мана айпеш хуб мана аз бари мошин мана дискҳо мана тамошо кунед. тарафҳои мошина ман нағз ба навор мегирам. подписчикои муҳтарам шумо аҳамият бидед. хуб тамошо кунед, нағз нигаҳ кунед. хуб дар элай салона як дона Ҳамаша салон чач. телевизор, кондиционер, мошин бисёр нағз. Куд додарҷон и кон випускай? Випуски 97 мои 8 пашти 98 Хаҷибек 98 надорад. хуб 97 хоб 97 мои 8 мои 8 хуб ҳуҷҷатош ҳуҷҷатош 1 сола якч қариб буд мешавад. хуб газ бензин Бензини холе газ аги нест. газ загӣ нест. чанд сум? 31000. хуб 31000. агар харидор қызиқ Бача харидорӣ кунад муомиларо мебинед. муомила не муомила ки нафсид бо ягон сум арзон мешавад. раҳмат ин дискае саломат ки бош. мебинен акай у дискаро мар да багажа алиш мекунам метавон задан. ӯ дискаи пешон не 100% айхирша метавон. Запаскай задамаш. хуб раҳмат барои бачаҳои ғариб як борга табрик Мгм. гуфти гапо бием ба ватан афе мошинчао бигирем. раҳмат саломат бош. суханои шуморо худо хоҳад пагашав тамоми тоҷикои рӯи Гап дунё нест. барое ки мо худмонам подписчик будем. раҳмат Фақат канало саломат бош. дашта. хуб номери телефону Номер телефон ака 909 66 68 67. раҳмат саломат бош. занг мезананд муомила кунед иншолло ба амри худо харидорӣ мекунед. бо хоҳиши дархости шумо мана мерседисҳои арзон гуфтем. хуб мана дар бозори деҳаи Қурбоншаҳид мана бародарам барои савдо мана ба бозор оварда. хуб мана ба навор мегирам. мана тароқҳо дискҳо тарафҳои мошина нағз шумо тамошо кунед. мана ақиби мошин ақиби мошин хуб хуб мана салон салону ҳама нав хушрӯ нағз шурӯ соз. хуб мана ҳозир пурсон мешавем нархи навош випуски мошин. мана лабавои каф дора нағз аҳамият бидем. кон випускай дора випуски 94. ҳуҷҷатош яксола ҳуҷҷат. газ бензин газу бензин чанд сум? ҷои асосиша бидемда чанд ҳазор? 16000 ҷои асосиш. хуб харидори қызиқ пайдо шавад чи ягон сум бо арзон мешинавист. раҳмат саломат бош. номери телефон 988 97 44 26. раҳмат саломат бош. занг мезананд муомила кунед иншолло харидорӣ мекунад. Қурбонов мана автомошинаи ваз 099 99 мана барои савдо ба бозори деҳаи Қурбоншаҳид мана барои савдо овардааст. мана дискҳо
парогҳои мошин нағз аҳамият будем ки ҷои краска паридаҳияи ма ба навор мегирам. Ҳамаи нақсоншонро барои шумо ба навор мегирам, пешкаштон мекунам. Мана ақиби мошина аҳамият будем. бачаҳо бисёр хоҳиш карданд ки 99 спортивни мошинаро ба навор бидем. хоб мана ай пеш мана ба навор мегирем. хоб мана салони мошина ба навор мегирем. хоб мана салони мошин, мана чихоло ҳама нав тоза шо. хоб ку додарҷони ком випускай 2004 2004 ҳуҷҷатош ҳуҷҷатош то охири сола. як сола ҳуҷҷат дора. газ бензин. Бензин хуб бензин қатӣ чанд сум? 8000 сомон 8000 сомон. Қизик харидорӣ кунанд боз ягон сум арзон мешавад. мешавад. боз ягон сум арзон мешавад. номери телефон 985 985 45 45 06 06 77. раҳмат, саломат бош. занг мезананд, муомила кунед, иншоаллоҳ харидорӣ мекунед. Бале. мана подписчикои канали ба номи Қарбонов, мана идодарам ба бозори деҳаи Қарбоншаҳид, мана Opel Sedan барои савдо вардааст. аҳамият биден, состоянии мошин бисёр хушро. мана дискҳо, парогҳо, хоб мана пеши мошин, хоб мана пеши мошин, хоб нағз аҳамият биден, мана тарафи рости мошин, хоб мана салони мошина ба навор мегирам. нағз аҳамият биден, нигоҳ кунед, тамошо бинед. марҳамат. мана чихоло ҳама нав, салон тозаи хушро. мана ақиби мошина як ба навор мегирам, баъд аз шофёр пурсом шуд. ку додарҷони ком випускай 93 випуски 93 ҳуҷҷатош ҳуҷҷатош ҳама ясола аст. учет снимат карга ҳаво дай раҳмат. газ бензин газ бензин арча ҳар душа чанд сум? 15000 бутан метуни қизик харидорӣ кунам бо ягон сум арзон мешавад. Камера чихелия кубиёҷа. Тага? ҳозир хуб номери телефон 985 985 72 37 88 раҳмат, саломат бош. ина барои бачаҳои ғариб ягон чиз гуфтанӣ бошед. марҳамат. Сумарои кунам. саломат бош. раҳмат. Сумарои кунам иҷа авлодошон бихаран мошинаро. мекунам иншоаллоҳ. раҳмат, саломат бош. салому алайкум подписчикои канали мошинбозори ба номи Қарбонов. мана и бародарам ба бозори деҳаи Қарбоншаҳид Opel Carvaleta мана нағз ба навор мегирам. тамошо кунед. шумо мана диско ҳозир оли ака мепурсам ба ҳамаша мегӯй. хуб мана тамошо кунед шумо на. хуб ҳозир аз тарафҳои мошина ба навор мегирам. пурсон мешавем баъд аз худи шофёр. кадом випуска чанд сум аст? додарҷон ком випускай Карвалета випуски 96 ҳуҷҷатош як сола ҳуҷҷат. газ бензин газ надора, бензин холи, инжектор мотор. инжектор мотор, газ, бензин. хуб чанд сум? 18000 боз савдо мешавад. хуб 18000 боз харидори қизиқ пайдо шуд, боз савдо мешавад. номери телефон 988 97 44 26. раҳмат, саломат бош. занг мезананд муомилак. Қарбонов мана дар бозори деҳаи Қарбоншаҳид идодарам Луганз барои савдо мана ба бозор баровардааст. хоҳиш карданд ба навор бигирен. мана дискҳо, хуб мана парогҳои мошин, дискҳо, марҳамат. як бора мана салона як пансионер ҳамаш ҳаст. кондисионер ҳамаш оли пурсон меша. мозир ма як покза мошина ба навор бигирам. хуб мана
عقب ماشین خب من عقب ماشین خب من طرفی راستی ماشین خب حاضر پرسان میشویم عقب شفیع اکا کام ویپسکای 98 خب ویپوسکی 98 خب حجتوش جاتوش 8 میدی دیگه 8 ماه دیگه حجتش گاز بنزین گاز بنزین هر سپور چند سوم 10,000 خب خریداری قزیق باشه با سودا میشه خب نمر تلفن 900 650 700 دیگه نمرم برو رحمت سلامت باش میشه با نمر دیگه داشته باش 902 20 60 20 رحمت سلامت باش زنگ میزنن معامله کنید انشالله با هم رفت خیلی داریم